дар оғози иҷлосия аъзои маҷлиси миллӣ қарорҳои дахлдорро оид ба тасдиқи тартиби кор, интихоби котибот ва рӯзномаи иҷлосия иборат аз 23 масъала қабул намуданд. дар рафти муҳокимаи масъалаҳои рӯзномаи иҷлосияи нуҳуми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раисони кумитаҳои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба таъмини асосҳои конститутсионӣ, ҳуқуқу озодиҳои инсон, шаҳрванд ва қонуният, оид ба масъалаҳои аграрӣ, шуғли аҳолӣ ва экология, оид ба иқтисодиёту коммуникатсия ва оид ба ҳамоҳангсозии фаъолияти маҷлиси миллӣ бо маҷлиси намояндагон, ҳокимияти иҷроия, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ, воситаҳои ахбори омма ва робитаҳои байни парламентӣ маъруза карда, хулосаҳои кумитаҳои соҳавиро нисбат ба қонунҳои баррасишаванда иброз доштанд. зимни баррасии рӯзномаи иҷлосия, аъзои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон кодекси манзили ҷумҳурии тоҷикистон ва қонунҳои мукаммали ҷумҳурии тоҷикистон ва дар бораи дастгирии давлатии соҳаҳои комплекси агросаноатиро мавриди муҳокима қарор дода якдилона ҷонибдорӣ намуданд. инчунин аъзои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар атрофи қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, як қатор қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба санадҳои қонунгузории амалкунандаи кишвар, аз ҷумла қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси андози ҷумҳурии тоҷикистон ва қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру илова ба кодекси гумруки ҷумҳурии тоҷикистон ки аз пардохти баъзе намудҳои андоз ва боҷҳои гумрукӣ озод карда шудани воридоти воситаҳои нақлиётӣ танҳо бо муҳаррики барқӣ ҳаракаткунанда, аз ҷумла электромобилҳо, электробусҳо ва троллейбусҳоро муқаррар менамояд мубодилаи афкор намуда онҳоро ҷонибдорӣ карданд. бо пешниҳоди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, қарорҳои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба иваз намудани номи баъзе маҳалҳои аҳолинишини ноҳияи шаҳри нав ва оид ба иваз намудани номи баъзе воҳидҳои маъмуриву ҳудудӣ ва маҳалҳои аҳолинишини ноҳияи лахш баррасӣ ва қабул гардид. ҳамчунин дар иҷлосияи нуҳуми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ҳисоботи прокурори генералии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи назорати риояи дақиқ ва иҷрои якхелаи қонунҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2021 шунида шуд. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо таваҷҷӯҳ ба пурзур кардани назорати риояи дақиқ ва иҷрои якхелаи қонунҳо аз ҷониби мақомоти давлатӣ, мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот, корхона, муассиса ва ташкилотҳо, инчунин таъмини волояти қонун, таҳкими қонуният ва тартиботи ҳуқуқӣ ба прокурори генералии ҷумҳурии тоҷикистон як қатор дастуру супоришҳо доданд. аз ҷумла таъкид гардид ки дар ҳамоҳангӣ бо дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ чораҳои пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ, бахусус ҷиноятҳои марбут ба терроризму экстремизм, коррупсия, муомилоти ғайриқонунии воситаҳои нашъадор ва дахлнопазирии ҷинсӣ тақвият дода шуда, ҷиҳати ошкор ва пешгирии ҳолатҳои ҷалб ва иштироки шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон дар фаъолияти гурӯҳҳои ҷиноятӣ ва дигар ташкилоту ҳаракатҳои ғайриқонунӣ, муқовиматҳои мусаллаҳона дар ҳудуди дигар давлатҳо ва таъмини амнияти фазои иттилоотии кишвар тадбирҳои иловагӣ андешида шаванд. бо назардошти паёмадҳои ногувори авзои сиёсии минтақа ва ҷаҳон дастур дода шуд ки якҷо бо мақомоти марбута барои гирифтани пеши роҳи баландшавии беасоси қурби асъори хориҷӣ ва афзоиши сунъии нархҳо дар бозори истеъмолӣ тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ гарданд. бо ҳамин иҷлосияи нуҳуми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати шашум ба кори худ анҷом бахшид.